Салом алейкум, бародарон ва хоҳарони азиз. Ҳамаатонро хушомадед мегӯям ба канали Олмонии Сода. Мавзӯи имрӯзаи мо падежи датив аст. Падежи датив баъд аз падежҳои номинатив ва аккузатив падежи сеюмин ҳисоб мешавад. Ва ба саволҳои вен, яъне ба кӣ, во, дар куҷо, ин яъне саволҳо ба датив тааллуқ доранд. Дар датив артиклҳои муайянӣ, номуайянӣ ё ин ки ҷонишинҳои шахсии соҳибӣ иваз мешаванд. Инак менигарем ба таблица чӣ гуна иваз мешаванд артиклҳои мо дар падежи датив. Яъне дар падежи датив нигоҳ мекунем ҷинси мардона ва миёна монанд тағйир мешаванд, яъне ба худ бандакҳои м мегиранд. Дем, айнем, дизем, кайнем, майнем. ҷинси занона бошад, яъне ди, айне, дизе, кайне, майне буд, дар падежи датив бошад ва худ бандакҳои р мегиранд. дер, айне, диза, кайна, майна. Инчунин шакли ҷамъ бошад, плурал, ва худ бандакҳои н мегиранд. Яъне дар номинатив плурали мо ди буд, ҷонишини ишоратии мо дизе, майне, кайне. Дар датив бошад, онҳо бандакҳои н мегиранд. ден, дизен, кайнен, майнен. Инак боз якчанд феълҳое ҳастанд ки онҳо одатан бо датив кор мекунанд, яъне баъди худ дативро талаб мекунанд. Ин феълҳои ҳелфен, ёрдам додан, кӯмак расондан, ё ин ки шенкен, тӯҳфа кардан, ё ин ки гебен, додан. ин феълҳо одатан ё гратулирен, табрик кардан, одатан баъди худ датив талаб мекунанд. Инак менигарем ба якчанд мисол. Gibt seinem Freund den Computer. Ӯ ба рафиқаш компютерро медиҳад. Яъне нигоҳ мекунем geben gibt, ӯ медиҳад. Ба кӣ медиҳад? Wem gibt. яъне ба рафиқаш гуфтан, рафиқи мо дер, яъне дар датив м бандаки н мегирад. Зайнем чиро медиҳад, яъне инаш аллакай ден компютер дар аккузатив истодааст. Ба рафиқаш медиҳад, чиро медиҳад, яъне якташ ба саволи датив ва дигараш ба саволи аккузатив ҷавоб шуда истодааст. Ich schenke meiner Mutter die Blumen. ман ба модарам гулҳоро ҳадия мекунам. яъне ман ҳадия мекунам. Ба кӣ ҳадия мекунам? Вем. ба модарам, яъне модари мо ҷинси занона аст. нигоҳ мекунем ба майнер шуд, бандаки р гирифт. ва чиро тӯҳфа мекунам, яъне ин ба саволи аккузатив ҷавоб мешавад. диблумени мо дар аккузатив истодааст. инак менигарем ба мисоли навбатӣ. Wir helfen einem alten Mann. мо ба як марди пир кӯмак мекунем. яъне ба кӣ кӯмак мекунем? ба як марди пир, яъне дер ман дар ин ҳолат айнем. артикли номуайянӣ дар ҷинси мардона нигоҳ мекунем, ба айнем тағйир меёбад. Du hilfst diesem Kind. ту ба вай кӯдак кӯмак мекунӣ. яъне ба кӣ кӯмак мекунӣ? ба вай кӯдак, яъне das Kind бандаки м мегирад. Dieses Kind нею, diesem Kind шуд. инчунин ҳамаи исмҳои ҷинси мардона ва занонаи шумораи ҷамъ дар датив бандаки н ё en қабул мекунанд. ба ғайр аз исмҳои ҷинси миёнае ки бо ҳарфи s анҷом меёбанд, ё ин ки бо ҳарфи n. мисол, das Kind дар шакли ҷамъ die Kinder мешавад. ва агар мо дар падежи датив онро истифода кунем, киндери мо бо як бандаки н хуш мешавад. Kindern. ё der Lehrer дар шакли ҷамъ die Lehrer мешавад. вақте дар падежи датив омад, як ба ҳарфи н пайваст карда мешавад. Die Lehrern. ё Bruder дар шакли ҷамъ Brüder, дар датив бошад Brüdern. Opa яъне бобо дар шакли ҷамъ Opas мешавад. чӣ гунае ки мебинем, ин яъне дар бо бандаки s, яъне бо ҳарфи s анҷомида истодааст, ба ӯ ҳарфи n хуш карда намешавад. ё ин ки Mensch, der Mensch дар шакли танҳо
дар шакли ҷамъ dimension. чуноне ки мебинем бо ҳарфи n анҷомида истодааст шакли ҷамъи мо, ба ин ҳолат ба ӯ ҳарфи n дигар илова карда намешавад. Инак якчанд мисол. Wir bringen unseren Kindern die Früchte. мо ба кӯдаконамон мевагӣ ё мева меорем. яъне мо меорем. Ба кӣ меорем? Ба кӯдаконмон. яъне унзере гуфта яъне шакли ҷамъро нигоҳ мекунем, онҳо яъне ба худ бандаки n гирифта истоданд. ва ди киндер инчунин ба кӣ дар датив омада истодааст, аз ин лиҳоз бандаки n мемонем. ди киндерн, унзерен киндерн. Ich helfe oft meinen Brüdern. ман зуд ба бародаронам кӯмак мекунам. яъне ба кӣ кӯмак мекунам? Ба бародаронам. яъне дар шакли ҷамъ нигоҳ мекунем, майнен бандаки n мегирад ва брудери мо бародарон инчунин ҳарфи n ба худ пайваст мекунад. инак давоми мавзӯи датив дар дарсҳои навбатӣ, яъне тасрифи сифат дар датив ё ин ки ҷонишинҳои соҳибӣ дар датив чӣ гуна истифода мешаванд, дар дарсҳои оянда худо хоҳад иншоаллоҳ дида мебароем. умедворам мавзӯи имрӯза ба шумо фаҳмо буд. хонаободу сарбаланд бошед. Чус!